Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 3 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомонӣ ву 60 дирам, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Чӣ хонае ки шумо аз мо дар комментария пештара навор хоҳиш кардем, ҳавоиро мо ёфтему имрӯз пешниҳодтон мекунем. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як эълон. Бародаро, якта калибели фурӯшӣ ҳастаем дар шаҳри Душанбе 9 километр дай. Номерои соҳибаш дар рӯи экрана 918 554 844. Нархаш 700 сомонай. Бениҳоят варианти хубай. Марҳамат бародаро, нархшам созай, худшам сифати ҳамун калбел бениҳоят баландай. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. Ду хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар дуюму шонаи бинои советӣ ҷойгир аст. Бо сарай дора, дар поён 150 квадрат дора. Хона ва ошхона ҳамаи удобствоаш дар сарай сохтагӣ тайёр. Се сурати аввалаш суратҳои хона, дигарош ай сарай мебошад. Об дора, ҳамаш тайёрай. Муфассалтар тариқи телефон мебошад. Нархаш бошад 140 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон 8 сотиқ замин аз роҳ сеюм хона мебошад. Гирдуш фундамент дора, деволош похса 85 метр задагӣ, торош ҳуяй. Нархаш ҳамагӣ 60 000 сомон мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана имо дора. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотиқ замин, 4 дар хона ҷойгир аст дар 9 километр. Свет об дора, наздикии кирпич завода ҷойгир аст. Гирди ҳавлӣ маҳкамай. Нархаш $24,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана WhatsApp дора. ва дӯстони гиромӣ, агар яки WhatsAppш наброя, 8 қати неву плюс 7 қати нависе номероша ҳатман WhatsApp меброя. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 4 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 этаж. Дар якум ошона 4 хонаи 3 ба 5 мебошад. Дар дуюм ошона 3 дар хонаи 11 метра. Ҳар хона 11 метрае. Коридори 11 метра дорад. Баъд цоколни этажам дорад. дӯстони гиромӣ, цоколни этаж кадоме надонад чие, ин полуподвал ба ҳисоб меравад. майдача трезача дорад. цоколни этажаш 10 ба 15. кухни ҳам дар якум этаж ва ҳам дар цоколни этаж дорад. ду кладовка дорад. мансардни дастрояи ҳоҷатхона ҳам дар хона ва ҳам дар ҳавлӣ. ванна ҳам дар якум этаж ва ҳам дар дуюм этаж ҳаст. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. 8 та дарахтҳои мевадиҳанда. ҳавлӣ бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. нархаш бо маслиҳатай. марҳамат занг занед, аз номи канали Dom TJ гап занед. ҷойгир аст дар поёни Корвонд назди завода, пеши масҷиди маҳкамда. марҳамат бародаро. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Саховат. номи пештараш Аскари Сурх. 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хонаҳо ремонт кардагиай, об, свет бе ягон проблема. хона дар ҷои зурай. баъня дар даруни хонаҳо. нархаш $37,000 мебошад, бо савдо мешавад. хона хонаи навай. 2 моҳ шуд зиндагӣ мекунанд. хона ба ғишти пухта сохтагиай. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. рақамҳои Россия WhatsApp доранд.
ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи аэропорти кӯҳна, 7 сотиқ заминаи 4 дар хонаи калон, 6x3, 6x3, 5x3 ва 4x3. Калидор бошад, 7 ба 2 мебошад. Свет дора, обам дорад, ҳуҷҷатошам 100%, дарунош шкатур, паталоки гипсакардон дора. Номеро барои тамос дар рӯи экранай 98 509 61 69. Срочнаи бадай бародаро, нархаш 148 000 сомонӣ бо муомилаям дорад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 6.5 сотиқ замин дар ноҳияи Шоҳмансур, восточни Халма. Аз роҳи калон 800 метр то хонара мебошад. 4 дар хона, веранд, общи плошади хонаҳо 132 метри квадратӣ мебошад. Забори баланд дорад, свет об ҳаст. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 5-ум шонаи бинои навастройка. Хона ҷойгир аст дар пеши бозори Нихӣ, лифт, документ дорад. Нархи хона 240 000 сомонӣ мебошад. замини фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар 8.5 сотиқ замин мебошад. ҷойгир аст дар Савхози Туркманистон, кӯчаи Сохтумон. Айбозори Курғонтепа яъне Фаровон то сари замина ҳамагӣ 3 километр роҳ. Нархаш 185 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 8-ум шонаи бинои навастройка. хона хай рӯи сурат маълумай бе ремонтай, айни ҳол сохтмони бино рафтест. дом дар лаби роҳ қарор дорад. хона тарафи роҳа нигоҳ мекунад. ҳам кухнӣ, ҳам зал, балкон дорад. пулаш 100% супорида мешавад. илтимос, беҳуда занг назанед. ҷойгир аст назди молодёжни театр. молодёжни театр бародаро кадоме надонад, ҷош ҷои бениҳоят зурай, мобайни Султони Кабир ва циркда мебошад. нархи хона 250 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 10-ум шонаи бинои навастройка. хона бе ремонтай, коробка, худи дом 11 ошонага мебошад. пеши магазини Марҳабо, кӯчаи Бофандада ҷойгир аст. пишорга комбинат. нархаш 195 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 4-ум шонаи бинои Советӣ. хона ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хона ремонт дорад. дар наздикии парк аз трезош парка дида мешавад. мактаб, детский сад, парк, роҳи калон ҳамаш дар наздикии хона. нархаш 205 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 11-ум шонаи бинои навастройка. хона бе ремонтай, коробка, доми 12 этажа мебошад. техпаспорт то охири ҳамин сола мешавад. мега соҳибаш. даромада ремонт карда зиндагӣ кунед. стадияи лифт часпондестанд ва подъезд обновид кардестанд. яъне ки мутаассифона лифт надорад хона ва бояд лифтша часпонанд. ҷойгир аст дар Испечак, Зарафшон, ҷош нағзай. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва бародаро қайд карданд дар кӯрае ки агар хона дар навастройка бошад, бе ремонт, яъне коробка бошад ва масоҳаташ аз 40 метри квадратӣ зиёд бошад, шумо метавонед ба ҳазори хонара духонага кунед.
ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи восе 3 сотиқ замин, 3 дар хона, 74 метри квадратӣ ремонт доранд. нархаш бошад 155 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак 3 хонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. соҳибаш духонагара 3 хонага кардагиай ва ранги хонаи заминияй, ҷои мошинмонӣ ва замини корам дорад. ҷойгир аст дар дехи сабур, мумкин деҳаи сабур бошад, туғри хондум намедонам, хай одамое ки мефаҳманд нависанд дар комментария. нархаш бошад 130 000 сомонӣ. аз Гипразем шаҳри Душанбе духонага то 250 000 сомония хоҳиш карданд. мо то 260 000 сомония ёфтем, лекин бародар уқа махқул монашд ҳамо хона барои ами камтар қиматтар 280 000 сомонда, лекин бениҳоят варианти хубе ба фикрам. духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4 шонаи бинои новостройка ремонти нав дорад. хона дар ҷои хуб қарор дорад. мактаб ва боғчаи кӯдакона наздик мебошад. хайрдори конкретни бошад, бо савдо мешавад. барои ами иншоаллоҳ ҳамо 250 000 сомонда метиҳанд иншоаллоҳ. ҷойгир аст дар пеши донишгоҳи молия Гипразем шаҳри Душанбе, наздики ҳамо деҳқонбозор да бародар. нархаш 280 000 сомонӣ. марҳамат. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо кардем. бародаро аётон наброрен, мо дуюм канал дорем, Rule TJ, оиди мошинҳои фурӯшӣ. дастгирии шумо дар онҷа бениҳоят дар кора. ҳатман дароед подписатсия кунед, ссилкаш дар комментария видео ҳастай.